салом бинандагони гиромӣ ва мухлисону ҳаводорони манзури шумо гардида истодааст ва ин навбат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бозии варзишии футбол миёни дастаҳои футболбозони равшани шаҳри Кӯлоб бо дастаи хайри шаҳри ваҳдат баргузор гардид, ки мухлисону ҳаводорони зиёди ин намуди варзиш ҷамъ омада ҳар як маҳорату маълака ва чолокии онҳоро бо кафкӯбиҳои бардавом истиқбол менамуданд. ба ин лаҳза дар майдон аз тарафи чапи майдон футболбозон аз ҳайати дастаи равшани шаҳри Кӯлоб қарор доранд ва аз тарафи рости майдон футболбозон бо либосҳои сафед, аз тарафи рости майдон ҳайати дастаи футболбозони хайри шаҳри ваҳдат миёни ҳам қуввозмоӣ намуда истоданд. мавриди қайд аст, ки футбол яке аз бозиҳои қадимаи варзишӣ ба шумор рафта то ин ҷониб мухлисону ҳаводорони зиёдеро доро мебошад. лозим ба ёдоварист, ки дастаи футболбозони равшани шаҳри Кӯлоб дар натиҷаи тамринҳои пайдарпайи варзишӣ ва заҳматҳои ҳамаҷонибаи мураббиён дар ҷадвали мусобиқаи бозиҳои чемпионати олии лигаи футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷойи дуюм қарор дорад. дар ин қуввозмоӣ дастаи футболбозони равшани шаҳри Кӯлоб бо дастаи хайри шаҳри ваҳдат маҳорати баланди варзишӣ нишон дода истоданд ва тавонистанд, ки дар назди мухлисону ҳаводорони ин намуди варзиш маҳорату маълакаи баланди ин намуди варзиш яъне футболро нишон диҳанд.
بعد که اساطه قسم اول بازی 1 دقیقه اضافه کرده شد. از مخلصان خواهش میکنیم در دوام تنفس بازی و کار کارمندان مقامات حیثیت خلا مراسم خواهش میکنیم در دایره قاعده های مخلصی کنیم. خواهش میکنیم از همه شما. دوازده رقم 16 خدادادی از جمهوری عبدالرحمن، رقم 6 محمد ولی موردی، رقم 20 امیر حبیب‌الله، رقم 13 کینگسلی، رقم 2 اول، رقم 8 علیشیر حرمتov، رقم 15 اسلام‌الدین، رقم 13 آرام‌تیجی، رقم 12 راهیل ارسا، رقم 4 سید موتو، رقم 9 بختیار حسن، رقم 21 مومندان حکیمov، رقم 27 محمد رسول و تحصیلات حسن
дар ин қуввозмоӣ дастаи футболбозони равшани шаҳри кӯлоб бо дастаи хайри шаҳри ваҳдат маҳорати баланди варзишӣ нишон дода тавонистанд ки дар қисмати аввали бозӣ се тӯби худро ба дарвозаи ҳарифон ворид намоянд ва дар қисмати дуюми бозии футбол низ онҳо кӯшиш намуданд ки боз як тӯби дигарро ба дарвозаи меҳмонон ворид кунанд. то ин ҷониб дастаи равшани шаҳри кӯлоб дар майдони худ бо дастаҳои футболбозони гвардияи миллии шаҳри душанбе ва хуҷанди шаҳри хуҷанд рақобат намуда бозиҳои худро бо ҳисобҳои гуногун ба анҷом расониданд. бозии варзишии футбол ки аз ду қисм иборат аст, дастаи футболбозони равшани шаҳри кӯлоб